ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. Дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. Агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. Мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. салом дӯстони азиз, касоне ки бор дошта бошед, марҳамат ба ширкати Акай Парвиз муроҷиат кунед. борҳои шуморо аз Москва ва Московская област гирифта ба ҳама ҷойҳои Тоҷикистон равон мекунад. дӯстони азиз, ин бародармона 1 сол шид мо рекламаш кардесем. алҳамдулилло ки борҳои мардумро бурда расондеса бе ягон мушкиле ва 100% одами боварда мебошад. марҳамат аз номи сумонаи мо Насиндеҷе салом расонед. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳасте ки қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати деҳоти Чоряккорон, деҳаи Маърифат. 5 дар хона ҳастай ва дар 8 сотиқ замин сохта шудааст. гуфтагӯяд ки оби суед мушкиле нест. оби шаҳрӣ ҳастай. документҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. нархи хонара 350 000 сомонаш мегӯяд. гирду атрофи хона маҳкам, дарвоза часпонагӣ. хона айни ҳол коробка ҳастай. дӯстони азиз, яъне ки лои девол ҳастай, криша часпонагӣ ҳаст, дару тиреза часпонагӣ нестай. хона коробка мебошад. нарша 350 000 сомониш мегӯяд. боз гуфтагӯяд ки муомилаи хуб дорад. рақамҳои ватсапаш 988 99 11 71 метавонед дар тамос бароед. ва дӯстони азиз, дуюмин эълони мо замини фурӯшӣ ҳасте ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз, наздикии қалъаи Ҳисор. 7 сотиқ замин фурӯхта мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ. дӯстон, гуфтагӯяд ки 7 сотиқ замин гирдаш полни забор кардагӣ ҳастай. илтимос беҳуда занг назанед. гуфтагӯяд нархи замина 135 000 сомониш мегӯяд. савдои хуб дорад. савдо дар назди ҳамин замин. марҳамат, заминхарҳо метавонед дар рақамҳои рӯи экран буда ватсап дорад, тариқи ватсап муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба сеюмин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳасте ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз. 3 дар хона дар 8 сотиқ замин сохта шудааст. боз гуфтагӯяд ки 3 дар хонаи дигара фундаментиш рехтагӣ тайёрай. оби суед мушкиле нест. дар шаҳри Ваҳдат гуфтем, маҳаллаи Уртабуз. техпаспорт дорад. хулоса деҳаи Уртабуз гуфтем. 3 дар хона 8 сотиқ замин. нарша 280 000 сомониш мегӯяд. боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 936 36 02 54. ватсап дорад. дӯстон, тариқи ватсап метавонед муроҷиат кунед ва ба хотири меҳнати мо ҳатман яктая лайка бизанед ва дар канал ҳатман подписатсия кунед. зиндаву сарбаланд бошед. мегузарем ба чорумин эълони имрӯз. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай хона коробка қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар тарафҳои Амоншайхи Шодарез, Кавлез, яъне ки гуфтани деҳа Чоргова. 3 ҳуҷра дорад. 1 то подвали калон. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш дурустанд. оби якҷоягӣ барои 8 хона ҳастай. дар назди хона деҳаи Обод аст. хулоса дар бари хонаи мо ҳамсояҳо ҳастанд, зиндагӣ мекунанд. аз роҳи калоне ки тарафи Ромид мерафтагӣ 3-4 километр роҳ аст то хонаи фурӯшии мо. роҳи асфалтӣ то даромади деҳа ҳастай. давомаш санг рехтагӣ шудааст. خلاصه 3 در خانه 6 صادق زمین دوستانی عزیز.
ва дӯстон нархи хонаро 195,000 сомониш мега. Боз камтарак савдо мешуд. Марҳамат дар рақамҳоро рӯи экран буда метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Урутабуз. дар хонаи барак сохтагия бародаро гирдаш бо семиблоқади маҳкам кардагиай, яъне ки ҳамин хонаи худаш бо семиблоқади бардоштагиай. дар хона 2 сотиқ замин. Нархи хонара 115,000 сомониш мега. Марҳамат рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 909 88 49 19 метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, мехоҳем ки фурӯшен шавад, ҳатман мо дар муроҷиат кунед, мо реклама карда фурӯхта медиҳем. Зиндаву сарбаланд бошед. ва дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, гуфтагиаги поёни корвон, наздикии Мошинбозор. дар хона дар 6 сотиқ замин сохта шудааст. дӯстони азиз, касоне ки дар комментар менависед акаи арзонтиҷа, илтимос аз ноҳияи Рӯдакӣ аз тарафҳои Мошинбозор хонаҳои замине ба навор бигӣ. Ина марҳамат, заминиш бениҳоят калон, 6 сотиқ замин 140,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Марҳамати хадроҳо метавонед дар тамос бароед. ва дӯстони азиз, эълони дигариамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, дар маҳаллаи Ғайрат қарор дорад. Хона сохтагӣ тайёрай, гирду атрофаш маҳкам. хулоса 3 дар хона дар 4 сотиқ замин сохта шудааст. нархи хонара 250,000 сомониш мега. Марҳамат рақамҳо барои тамос 908 21 00 44 метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, ин охирин хонаи фурӯшӣ ҳаст. дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Сарвати Истиқлол. хона 3 ҳуҷрага ҳастай дар 6 сотиқ замин сохта шудааст. плюс калидор, душ, кладовка, алохона, ҳоҷатхона дорад. меҳмонхонаҳо стяжка кардагӣ, тёпли пол, ламинат задагӣ ба тамоми шароитош таъмин мебошад. деҳаи Янгиюл. заминои навоҷ аз хона то сентра 6 километр дур мебошад. эҳтиёран хоҳиш мекунам ки беҳуда занг назанед. барои тамос баромадан аз соати 7:00 то 21:00 яъне ки занг бизанед. нархи хонара 400,000 сомониш мега. марҳамат метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. худованд нигаҳбонтон бошад.